салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз ман хона раҳ киём. ман биромадам духтаро, ман рафтаистам хона инҷа дар раҳда. кампирако гӯем вай мефурӯшанд. ами кардигани сурх хушрӯ будай дар чашмам хушрӯ то гуфтам шумо дар видео кунам. қад шумо рада камтар суҳбат кунам гуфтам. кӯдакҳоро гуфтам я бирам бубинам. уже чанд қаши дар балницаем, а як моҳ зиёд шид ва ё кати гап мезанам видео визиф кати ёд кади ан оча гирия мекунан, оча биё меган. дилам тоқат накард дига. хай гуфтам ки як рӯзара кӯдакам мемонам. инҷа дар обши палата кӯдакҳоро нигоҳ мекунан гӯем. ҳамҷа дар кӯдака гузарондем. кӯдака нигоҳ мекунанд то омадани мара гӯем обратно, то рафтани мара. ман ҳозир мерам, сразу анализ меспоруму баъд ба сари кӯдакҳоро мерем қишлоқ. кӯдакҳо дар оҷа қати зани ҳевармай китачоя бинед чихел хушрӯ. мерем кӯдакҳоям мегирем, миёем, баъд як шаб қатишон меистам. пага насиб боша мерам саҳар кати анализома мегирам результатча. баъд мерам бо балница пеши бачам. намихел раҳмати калон духтаро барои советҳои нағзтон, барои дуоҳои нектон. худои ҳамаи шумо розӣ боша. бинен чӣ хел чизои хушрӯ. оз ман як бора ба пути магазин метурам. чанд қаши кӯчада нагаштам, магазинода нагаштам. ёд кардам кӯчаоя, магазиноя. кӯдакҳоро ҳамада бисёр гӯем. оз ягом чӣ мегирам. тез тез мерам хона. анализпорӣ рафтам дар кор барои то пагая тайёр шава анализаваяш гӯем результаташ. биромадӣ бо обратно результат кати медароӣ барои ҳамӣ. саҳар кати рафта аввал анализ меспорум, баъд рафта кӯдакҳоям меорем. намихел бо мо бошед дӯстони азиз. раҳ даравам бо онҷая шумода видео мекунам. дадаш кӯдакҳо дар курткаи зимни гӯем ва я чизо гирифтаи равам, худо хоҳад нишонтон метиҳам. дӯстони азиз, мо раҳ биромадем, рафтестем. инаи тараф ҳама гандумоя гӯем дарав кардиян. замина бинен чӣ хел хушрӯ рӯждай. инаи тарафаш ҳоли дарав накардиян гандума. гандумои россияро чӣ хеле ки медонем, гандуми россия пастай, қадашам я ваҷаб ду ваҷаб мешавад, не ки серҳосилай. ин тараф вая ҷувори макка. тараф ҷувори маккай, қадаш пастай, не ки ваям ҳосилаш хушрӯ мешавад. ҳосило гӯем гандумо пухтай, тараф ҷувори маккаям уже вай шидай пухтай, баланд шидай. набинен прессо вайро бинен тупка диан ваёи гандума каҳоя. оз ма онҷа равам, бо видеоро аёнҷа давом метиҳем. духтарои намо омадем. оз мебинем як ҷоя ку чӣ хеле гирифта дадаш ба кӯдакҳора. ин патинкаи зимни нозия ҳай. ин камбинзони нозия ҳай. камбинзонро бинен писарона гирифтагия дадаш.
дароз ки чӣ ба вая писаро нагирифтен, дигар рангаш набуд. Мега не, дигар рангаш размери Нозия набуд комбинзон. Ҳамин да танаш хушрӯ размераш чотка, ҳаминро гирифтум мега. Гуфтум хай гирифта нагирифтен ҳеҷ гап не, додараш мепӯша. Додарашта костюм гирифтиян. Короче, яктаи комбинзон гирифта ҳар дашта, яктаи костюму брук зимнӣ. Ба зимния монанд нестан ё тинукан, қағавс нестан. ولی من نصیب باشه خودم با گرفتن در کار خودم میرم مکو یکم خیلی غوسکی خوششون میگیرم برای برفی خنک برای هوای رسی خنک این خیلی وقت یخ میکنن کودکو یا برای می تیرم ماه بهار یک این اینازیه کاستومش گویم این کورتکش و نبروکش و طرفتا سیاه بروکش این کامبینزونو کورتکایو گویم کاستومی نازیه های комбинзони костюми Нозия ки ба гуфти дадаш зимистон тира моҳинаву зимистона инаҷа ай бачам хай ба бачама хушрӯ гирифтай неки тинукан амин ваян тира моҳинаву баҳоринан ҷа ҳавош хунукай ку тира моҳу баҳорош ин комбинзони нодирай ай нодир маъқул шид мада хушрӯ инаи костюму курткаи гӯем костюми нодирай комплект буруку курткаҳай инам у қағавс нестай иншам тинукай ин дадаш ягон бор худаш харид рафтагӣ нестай ба кӯдакора гӯем ма фақат худам қасол кӯдако калон шудагиам фақат худам харидагишонам ма ку гуфтум ай балинса намебурам то кӯдакам соз нашава вай нашава намебурам гуфтум ки нашид кӯдако зиқӣ бад кардан худмам ростига беҳад зиқ шидам дилам намешава вайша партофта биём бо ёшта дилам месӯза гуфтум хай як рӯза ҳеҷ гап не кӯдака ки нағзай гӯем спокойна хоб мерава хеле гирия намекуна ки ма мақсад дилам бугум ва наметавонам монда рафтаи гирия мекуна хо ай фақат мегӯем кӯдаки нағзай бароям мегуфтум хай ҳеҷ гап не мерам як шава қатӣ ва ёш меистам ва ёрам очара ёд кардиям баъд насиб боша нанозия насиб боша бо гашта мерам пеши бачам ин патинкаошон патинкаҳои осенниву зимнӣ гирифтиян патинкаошоно нағз инош бепашман гӯем тирамоҳинаан бо пашмдори ғавсакшон гирифтая барои зимистон боя платья гирифтай Нозия да вай платьяи Нозия уже пӯшида накардай то омадани мара иҷада ма ай почта чизома гирифтам аёдум биромад нишонтон тиям ай почтаи амин ҷомон ин сумкарам ма заказ кардаги будам омадай сумкая 1200 рубл заказ кардам рюкзака нағзака кай на калона майда ин спортивни костюма заказ кардам намаям интернет материалаш нағзака кай ғавсака гӯем ба ҳози пӯшидана нағзай размери 44 размери 44 будай неки ино балшамерка будиян ма аслаш 46 мепӯшам 44 тана мада калон 46 камтар мада свободна мада нағзай неки ин 44 мада свободна намхел урукшкатяй почакчоаш манжет дора остиноша манжет дора ҳоли хонаравом хушрӯ нишонтон метиҳам шава ҳамин видеода нашава видеоҳои ояндада
видеои дигари дагӯем. нишонтон метем наёра шинондем мошинда. ина трактору гандумоя задестан инҷа. ҳамхе берун чангай трезоя фуроварда намешава ойноя гӯем. комбайно кор кардестай. раҳда авария шидай. ҳамха мошин бисёрай. ҳамҷа ман шида мондем. на инҷа раис шиштай пешта нодир олира бурда сарша паст каранда ко озиравем химо пастш мекунем мошин какати. курткаша пушондош барои курткаш тинукакай вай дадаш аку ба гуфти худаш курткаи зимистона гирифта кудакуда вай тинукакай барои ҳози пушидан ҳаво хунукча шидагиай та як чиз тинукати гашта намешава инаи кашидай чизоша палто пушондаги буду мида палтоша кашидай гарм шида муфта намехемо инҷа да гӯем дар мондем аку кайки раҳо ҳуй шава инҷа да авария шида лесо биёян гӯем гиран вай ҳама корошо нашавам баъд раҳа мекушоянд мо мегзарем тоа мо инҷа мешинем нигоҳ када комбайноя гандумзаниёшона озмашмода нишонтем пробкая чанга бинем чиқадр ҳамаҷо чанг ин тарафам гандумай набинем чиқадр мошино то куҷоя на сарш маълумай на охириш да куҷо истодагиам ин тарафам ҳам дидай من درام که همه ماشین توی چنگ شد چنگ کروچی چنگ نمیخه خیلی دخترها ما اینجا کروچی اینجا چورنی خود بوده این طرف درونی زمین کتی ما رفتیم درونی علف درونی گویم چیزو کتی ای انا راه بینین ماشینو قطار ایستاده ما این طرف آخر زمین کتی رفتیم راهچه بودای همجا کتی رفتیم یه در ویدیو رو دراز نکردم من завершید میکنم نصیب باشه دوام شد در ویدیو آینده میبینین خانه روان باش ماده دالشی ویدیو میکنم